سیوم март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри истиқлоли вилояти суғд кӯдакистони дӯстиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои хуштарҳу замонавии муассисаи томактабӣ аз ду ошёна иборат буда барои 300 кӯдак пешбинӣ гардидааст. кӯдакистон дорои 6 синфхонаи машғулият, ҳуҷраҳои хобу истироҳат, нуқтаҳои дастшӯӣ, толори мусиқӣ, ошхона, ҳуҷраҳои корӣ барои маъмурият ва кормандон, нуқтаи тиббӣ, амбор барои нигаҳдории маҳсулоти ғизоӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. дар муассисаи томактабии дӯстӣ дар шаҳри истиқлол 25 сокини маҳаллӣ аз ҷумла мураббияҳо бо ҷойи кор ва маоши хоб таъмин гардиданд. раванди таълим дар боғчаи кӯдакона бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, синфхонаҳои машғулият бо айёниятҳои таълимӣ, инчунин телевизор ва дигар воситаҳои фароғатӣ барои тарбиятгирандагон таъмин мебошанд. иттилоъ дода шуд ки оянда омӯзиши забони хитоӣ низ дар кӯдакистон ба роҳ монда мешавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамгардида дар кӯдакистон бо дӯстрӯякон суҳбати самимӣ ороста ба онҳо тӯҳфаҳои наврӯзӣ аз ҷумла ширинию бозичаҳои гуногун тақдим намуданд. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки маҳз бо дастгирию таваҷҷӯҳи зиёдашон ба тарбияи насли наврас дар ин рӯзҳои наврӯзӣ соҳиби чунин як бинои зебои кӯдакистон гардидем. дар кӯдакистон тамоми шароитҳои зарурӣ барои тарбияи насли наврас мавҷуд мебошад. бо истифода аз ин имкониятҳо кӯшиш менамоем ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва забондонӣ тарбия намоем. бинои муосири муассисаи нави томактабӣ дар шаҳри истиқлол дар партави сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи фазои мусоиди сармоягузорӣ аз ҷониби ширкати кӯҳии саноатии тоҷикистону чин бунёд гардидааст ва масоҳати умумии замини он 3 гектарро дар бар мегирад. иншоот бо системаи мустақили гармидиҳӣ таъмин мебошад. зиёда аз 15 сол мешавад ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мо сармоягузори хориҷӣ ҳастем. бисёр кӯшиши ғайрат мекунам ки аввалан фазои тоҷикистон барои ман обод бошад. кӯдакистонро ба ҳамон хотире сохтем ки дар шаҳри истиқлол кормандони ширкати кӯҳии саноати тоҷикистон хитои кам нестанд шумораашон ва барои шаҳрвандони шаҳри истиқлол барои фарзандошон як шароити хуб фароҳам карда бошем. кӯдакистони нав ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд карда шуда, иқдоми муҳим дар амалишавии барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 маҳсуб мешавад. дар бинои кӯдакистон рӯшноидиҳандаҳои махсус насб шудааст ки дар самти истифодаи босамари нерӯи барқ мусоидат намуда ин усули муосир дар ҳолатҳои зарурӣ дохили биноро бо рӯшноӣ таъмин менамояд. дар атрофи муассисаи томактабӣ 6 суҳбаткада бунёд карда шуда майдончаи хурди бозӣ барои кӯдакон бо воситаҳои гуногуни дилхушию истироҳатӣ мавҷуд мебошад. намои берунаи бинои мазкур бо санъати баланди меъморӣ ва дунёи рангину афсонавии кӯдакон оро дода шуда, саҳни он низ хеле зебою назаррабо аст. гулҳои рангоранг, ниҳолҳои гуногуни ҳамешасабзу ороишӣ ва ҳайкалчаҳои афсонавии ҳудуди муассиса бо тарҳи хос аз як ҷониб зебоии атрофро таъмин намоянд, аз сӯи дигар барои баланд бардоштани эҳсоси зебоипарастии кӯдакон замина мегузорад. корҳои сохтмониро дар иншоот мутахассисони ватанию хориҷӣ дар муҳлати муайян гардида бо сифати баланд ба анҷом расонданд. соли 2021 донишгоҳи авиатсионии ҷумҳурии мардумии чинро хатм намудам. баъди хатми донишгоҳ омада дар ватани худ кору фаъолият карда истодам. ман шукрона аз он мекунам ки имрӯз ватани ман тинҷӣ ва амният ва шукрона аз он мекунам ки мо як роҳбари ҷавонпарвар дорем ки имрӯз дар ватани худ ба ҷои кори хуб таъмин ҳастем. дар рафти корҳои сохтмонии кӯдакистони дӯстӣ аҳамияти худро ба масолиҳи сохтмонӣ равона кардем ва метавон гуфт ки ин боғча барои шаҳраки истиқлол солҳои зиёд хизмат хоҳад кард.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомёфта дар бинои кӯдакистон баҳои баланд дода, масъулонро вазифадор намуданд ки бо истифода аз шароити муҳайё гардида барои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ садоқатмандона фаъолият намоянд. кӯдакистони дӯстӣ дар шаҳри Истиқлол сеюмин муассисаи томактабӣ буда ба истифода супоридани он барои фарогирии бештари насли наврас ба таълиму тарбияи томактабӣ мусоидат хоҳад кард.